رو دخترای ترسا خیب خپید نکی پیج نمیتونه بارون پلاگیت کرده قطعی بعد اساس شده با قطعی نوی کمیسی فیت کردن یا لوچی ده همه بگین چه مای ده هر یک کنتی ما دل نفهموندن که چی گپ شده گی سلام علیکم تماشابینان گرامی امروز دوشنبه و ما خیلی که شما در وعده دادیم هر روز دوشنبه ما وضعیت ریب میبریم یعنی در همین هفته چی گپ شد هفته گذشته چی گپ شده در ریب تاجیک و طرف خودمون امروز میفهمونیم که برای چی هم خشید و چه را میشوه اسپراوید کرده акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред шумо ё ин ки қадатон паст аст мехоҳед қади худро баланд кунед ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо дастсафка дар шаҳри москва ва питер муддати 24 соат барои дигар шаҳрҳои давлати русия дастсафка 3 рӯз мебошад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад мавзӯи якми мо имрӯз ки дина шав гузашта буд дина соат бояд соати 8 бега мегузашт лек нагузашт соати 6 гузашт ва навик бо ҳаму короша кард бо ҳаму найрангбозиша кард яъне парерӯз омад офиси мо гуфт ки ман шуморо даъват мекунам батл биёин дар инами 6 этаж офиси шумо мегзара ман присидмаш ки бача точно гуфтам ин невозможно барои батл иҷозат наиҷа моро барои барномаи талант мон иҷозат наметан ки уҷа фақат репхония ва батл худ медони чия гуфт о ман поли маслиҳат кардагим ҳама 100% пага соатҳои 8 дар ҳаминҷа батлай хай гуфтем меоем агане ки дем ки уҷа чӣ гапи аст барои мо медонистем ки батл гузаштагиай барои ягон чӣ комментировать накардем просто ждат кардем ва ӯ гуфт ки шав видеошаи биром барои чи атмин чидай хай гуфтем туғрия ки бо ҷонон видео кард гуфт ки короче ма тайёр набудам навик хча гендл гирифт батла атминит кард гуфтем чота уже разногласия уже пайдо шудеса гуфтем ки бо чӣ гап мешава ки соатҳои 11 шав буд 12 шав буд трейлери батл шунам бировардан ки да уҷа реально ҷонон ай рӯи телефон хондеса не ки эмоцияҳои навик маълумае ки навик да фарқ надорад ва баъд видео биромад ва дидем ки батл гузаштай лек батл дар дуруни хона дар пеши садбарг дар доми ватан хаждат мекунем ки батл да чӣ меган но основной ҳамуҷа комментария гирифтагиян ай ҷонон яъне ба фикрам савол шудагиян ки барои чӣ батл бомадӣ гуфтагия ки хай хайп сум и маҷбурм кардан зорам кард ва ман биромадам қадиш батл ва нави ка мепурсанд мега ки шумо мара мегин ки ай рӯи ҷонон ман агар хайп кайса бошам барон ай рӯи трасса гео ай рӯи духтарои трасса хайп қапид ва марам яъне нави уже пешравӣ кардиста яъне сознаниаш калон шудесай не только корои шонемсира копировать дора уже корои баронам копировать дора яъне фақат шонемсира 6 ба 1 ша копировать кард репа бас карданша копировать кард яъне ма гуфт ки беттинг яъне қимор ман намехоҳам қиморро реклама кунам ва барои ҳаму бе ма канал мефурӯшам ма канал соз мекунам мефурӯшамаш бачаку маро ёрдам тен ки шонемси да баъди батли 6 ба 1 соли 2018 эълон кардан видео кард ки ма студияви кайса маро ёрдам тен бо номрои ки виша мондаги буд ирам ходишон буд не ки ходи нави ина барои чӣ навик ҷонон давиз дода буда ки ходи барон буда яъне барон ай рӯи духтарои трасса хча хайп қапид ва ҳозир чӣ статусе дора баъди ҳамун шид ва навик ай рӯи ҷонон яъне хайп қапидания барое ки дар 6 соат 42 000 просмотр фақат трейлершон гирифт вероятност аст ки батлшон я 400 ё 500 000 просмотр мегирад лек 1 миллион точно намегирад бачаку и гарантияш қатъия барое ки барои 1 миллион гирифтан уҷада бояд ягон гапҳои безеб боша ва бо мегумтон ки гапҳои безеб боша видео удалид мешава чунки бениҳоят любое чи паднадзорай бениҳоят ҳамаи чи паднадзорай барои ҳамун эҳтиёт кунен бачааку ягон чизои лишни напарзоен ки ҳамаи чиро паднадзор мекунанд ва
видеора ма мегумтун да дунш агар бисёр бад гапи чапи чӣ боша видео удалид мешава ва навик ёш мешава. Дуюм мавзӯи имрӯзаи мо и шончара барон қубодиён бурд. Шончарашон қубодиён бурд. Яъне барои чӣ бурд? Ва дар ҳамон видеошам гуфтагае ки безорм кардин, гуфтен ки вай кӯдак дар байни хайхид кардин кира гуфти сабаро ки бисёртар ахлақ ма биаҷи будем. Исае кӯдака бурда хел мекнавс. Яъне биаҷи маладец тонисти шона маҷбур кини шончара биаҷи хидш харсак десай. Шончара обратно қабодиён бурдан, лек хиёл мекунем и айрӯй набуд. Шонда ку фарқ надора мо чӣ мегем. Шон дига шонда единственное мнение важное мнение комментчиков ва именно из-за того, что комментария да бисёр бад норозӣ будан мухлисош барои ҳамун шон гирифт шончара бурд ва бо оқибати шончарам фикр кард ки вай патсанамон дарсо шабхона ва қабодиён бурдуш шонам дига плагиати барон шида наметуна. И 4 соли барон будай барои ки барона плагиат кардсан, шон барона плагиат кард, навик барона плагиат кард, хезе 20 соли чизеш мондай бояд барона плагиат кна. Мебини биаҷи барона плагиат дора, не ки биаҷи наметуна барона плагиат када. И буд мавзӯи дуюми мо биаҷи чум барон хатбаланда биаҷи хатпастака хиранг балонай барам намешава. Мавзӯи сеюми имрӯзаи мо ленд баъди хезе авлод бромаданаш бо қати пештара кумирш ки я вақто ники ленд да ёд бигирен. Ленд мастер aka Лил Абада буд никаш. Бо вақте ки ленд мастер aka Лил Гарирей хича маленький, младший Гарирей мегуфт, младший Абада мегуфт, яъне давомдиҳандаи кори Абада. Ва баъд байншон чӣ гапои шуд, баъд рафт дист зад Абадада. Да ёд бигирен. Абадада официально кумиршда ленд дист. Ма наметавонам гуфта ки Абада устод шай, чунки ида ягон хе доказательства надорум, не ки ленд aka Лил Абадаша ма худам ёдорум дар кор боша. Ми видеои репортала видео биҷихин сначала старый книн да унҷа да консерт баромад ки аге номша бихонен aka Лил Абада. Баъд қати Абад асос шида бо қати Навик МС фит кардания ва Навик МС да як барномааш қати парвизан да унҷа мега ки ман қати ленд бояд ким кайфит мекардам, лекин стаф чота ай паси кор сериоз нашдеса хайврам фаҳмида мешава, мега вақташ бисёр вақт кам дора, лек ма через фит қасди ма ай ленд мегирам. Значит да фит пасш мезана ки чо карди авлод па авлод мегуфти куҷо шид, яъне ози омади қати май мумкинам хел гапа бигай предположение ва ленд обратно цикли нава сар кардагия ва ба фикрам бо ҳамун короша обратно такрор дора. Баъди бо қати ягон группаи талпачаи ба қувват якҷоя мешава, бо во ягон стили ништияк ёд мегира, қати во конкретни крутой мешава ва бо якҷоя мебуроя, ба во дистиш мезананд, мега ки мактаби мо хелия да кутали хел тоқа брои, мега ки хай куталида не биё ма даста бигирам тестар брой. Яъне ҳарчон назарои худшона меган. И буд мавзӯъ дар бораи ленд ҳафтаи гузашта. Чорум мавзӯи мо и конфликт байни Favik ва Toqi TV ай. Бисёриҳо мара таъна мекунанд ки та агар одами хуб мебудӣ, шогирдот ва кентот ай барат намерафтанд, ай бари шон кентош рафтанд, ай бари барон кентош рафтанд, ай бари Favik кентош рафтанд, ё ки Favik ай бари кентош рафт, ай Сиван ай бари кентош рафт, кентош ай бари Сиван рафтанд. Мисол на Ғаус биаҷи ай бари ву рафт. Ва байни Favik Toqi TV чӣ гапи шидагӣ будай, ака уже полни ясни шид, яъне чӣ гап шида будай. Favik қарздор будай, хай любой кас баъди туй қарздор мешава ва Favik ҳамун чӣ қуввае дошта сарф мекарда ки сум биёва ва да ҳамун офисшон ду канал доштан Favik TV будан, Favik TV ва Toqi TV. Favik TV ра охир як канали дига сохта бо Toqi TV. Ҳамун Toqi TV Favik TV буд, баъд гирифтан Toqi TV-ш кардан ва да ҳамунҷа основной барномаҳоро худаш мекард ва да унҷа Favik мега ки шумо Парвиз
Парвиз Манучер Алишер мега ки шумо чи дабден депрессия дабден меомаден просто мештен мерафтен талпача пеш номад гап мезаден мерафтен лек мега основной генератортон ма будам ма ҳаракат мекардам ма барнома мекардам ма ихе мекардам ма ухе мекардам ва охир мода сум тақсим мешид ба 4 кас яъне мар на суми кредит ма додам метавонистам на ҳечия ба вақте ки мега кредит ба сари хонагиёра рафтанд ва хонагиё проблемам кадан ба мега ма выбор наёфтам ма гуфтам ма ситуатсияро фаҳмондам мега шумо мара гӯш накардем барои ки мега мерафтам дари офис маҳкам буд ва барои ҳамун канала фурӯхтам ва ба чакку рафта будам ки хай ма канала мефурӯшам баъд хеле байни мо нофаҳмоиё шид ва мега илтимос ҳарчи нагин мега лучи открита баъд ба чакку тохи гуфтаган ки хай мо лучи намегем ки чӣ гап дагай айбай баъд фавик дар онҷа як гап мега ки значит и гап маънӯйро дора ки ғафои фавик бисёр гап задаги бидиан ки фавик мега ки лучи да ҳама биген чемай да ҳар як кенти ма отдельни фаҳмондан ки чӣ гап шидагай лучи открити ҳамара биген ки чтоб мада сахттар нараса чемай ҳар як кас бия мара бигай хелит гуфтан мега хели мада бисёртар удара лучи як бор удари калом шава тамом в общем конфликт дар репи тоҷик дар зиндагӣ дар байни бывши ҳамкоро и обычни корай на ай и тарафаш дилтон мона на ай у тарафаш барое ки бо мегумтон и зиндагиай як кас и қа кора ёд гирифт вай ҳақ дора вай мехоҳад зиндагиша ободтар кана вай чӣ мешинад даҳаму 2000-3000 сомоне ки ту метиш мешинад таи дастат кор мекуна вай уже мебина роҳҳои нава мебина ки доходи хуб меёба вай ҳақ дора ки брава ватарам агар ура контракт хатиам бихапӣ вай адушӣ кор намекуна ва ҳамун энергетикаи бетаъбе ки пайдо мешава вай ҷазир мекуна кортаму корхонатаму ҳама чизота барои ҳамун кадоме ки ҳозир шогирд дора ва ҳозир маҷбуршон кардания ҳар хел уловко ҳар сиёмкои бетаъбшон кардания ки штоби ваё бестанд даёд гире маҷбура ки против волияшон ваё местанд не ки кори ту бадпас мерава ҳама вақт ҳаракат ки ҳама взаимосогласия хати бошанд ана вақт кори ту пеш мерава ҳама вақт як кор ки центри корат худат бошӣ ядрои кор худат бошӣ барое ки вақте ки определёни сутумои корат рафтан битони ҳамунро восстановить карда ва шогирдои нава пешакӣ тайёр карда мегӣ ки бихоҳӣ нахоҳӣ 1 сол 2 сол пас мераванд ҳамин срок 1 сол 2 сол ай мераванд ай 4 моҳ то ай 3 моҳ то 2 сол ай ҳамин байни ҳамин срокда мераванд барои ҳамун бачакое ки нав корхона ташкил доранд инами қадар ай опити хидмат мегем ки ай ягонташ хафа нашен ва уворам бояд айти хафа нашаванд барое ки зиндагиай определёни ситуатсияода энергияи одам камай ва мумкин ки ҳар хел гапо бига лек агар ки ҳамун одам нормальни оромида пуштак боша вай ҳамун чира фикр намекуна барои ҳамун байни тоқиву фавик ҳами нофаҳмоиё бояд тамом шаванд ва мо мехоҳем ки ишаиш хафа набошанду дӯст бошанд чунки дӯстӣ хубтарай як рӯз ягон кор меғалта мере мегӯ брата мере ёрдам те траб ёрдан мета тен ҷай кору тесар буд мешавад ва панҷум мавзӯи имрӯзаи мо чӣ хеле ки шумо диден батли Омонҷон Суфахара мо бировардем ва баъди 6 соат ё 5 соат пас удалиш кардем сабаб чӣ буд сабаб буд ки ҳақорат дошт барои ҳамун илтимос ба чако батло чунда ҳақорат накунем ки проблемаш калона баъд проблематон бетаъб мекунад ҳақорат накунем ҳамин батлотунда ҳақорат накунем ки ҳамун одами сиёмкачирам баромад кунам барандарам организаторам барои ҳамун илтимос хушруак фикр кунем ва мара чизе мегем бигем ки батла удалид кади хеле кади хуб кардам барое ки проблемаша дидам чия мужик бе BMW монд барои ҳамун худтона эҳтиёт кунен ва дисои рекл барои чи 6 та дис хонд ба фикрам ату медонен рекл қати Карлеон батл дора лекин баъди батли 6 ба 1 навик яъне навикам решат мекунад ки батли ваё бишава ё не лек ваё ба фикрам ин корро барои кардагиан ки чтобы яки навик накуна ваё батл кунад чтобы мухлисои во дилшон намуна ва дар охир хабари охира расонданиям ин хабари шашум нестай просто дар охир гуфтаниямтон ки батлери сол официально объявление додем ки 1 август сар мешавад ва
кадоме мехоҳа иштирок на дар мо муроҷиат кунен ва мо мегӯем условиёша ҳамин қадар правила дорад ки 20 сола боло бошен дар тоҷикистон бошен ва батло рӯзои шанбе якшанбе дар душанбе мегузара ҳамин рашодча бигирен фақат ҷои якм 15 000 сомон мегира ва аз 32 кас иборатае батл яъне 32 нафар дута блок мешаванд блоки а блоки б 16 нафари шапошап мекунанд ранги соли 2017 мешава ва ақорат максимально вообще ягон хел мумкин нестай цензура максимально риоя карда мешава ва номҳои сохторҳои давлатӣ ва муқаддасоти динира гирифтан мумкин нест яъне дар соли 2017 даёд дорум бисёртар ҳар хел премьерора через номи худо мегирифтанд через номи паёнбаро мегирифтанд илтимос и батла и мусиқия дар кор нестай чизое ки муқаддасоти диниянд ва ёра гирифтанд даже номҳои динои дигарам ки дар ҷаҳон машҳуранд ба мисли насронӣ ва яҳудиву чизо гирифтан мумкин нест кори хитона кунем гапи хитона бизанем ва сохторҳои давлатӣ гуфта чи дар назар дорем мисол меган это гаи ты хели вообще мумкин нестай барои аму мегум ку кори хитона кунем гапи хитона бизанем вақте ки мо баёноти шуморо мегирем ки барои любой гапи лишни задагитон хитон ҷавоб гӯем вақте ки бурдантон баъд гирияра сар накунем бигем ки ман намедонистам маро маҷбур кардан маро нагуфтан хеле гап нашавем мо гуфтесем ки ҳамин корро накунен саломат бошен хитона эҳтиёт кунен то ҳафтаи дига ва беаҷи чизе гуфтани бугу хонагиёрам нарасаниш хатиш батл кунам чӣ хонагиёра ман цензура дорам нашуд хонагиё ӯ цензура дохил мешавад хай хонагиёра ту ҳақ надорӣ баъд дар як ҷои дигаш нависагем ки агар ягон гапи бардурух нисбати ҳарифат бугӯй бидон ки бетааб чид минус мешавад агар доказат карда натонӣ ки ҳамӯ дурустай ҳо не только мисол ту ман ироидам хатии буд мисол ранги ки далершо кира сива нагуфтагиай нашуд оилаш гуфтагиай ки ким кадом репер ту доказат карда наметонӣ конаш конкретни наказат мешава мо просто обҷаш намебарем конкретни наказат мекунем барои аму не только қати мо баъд имеете дела қати сохторҳои давлатирам сар кор мегирем барои аму эҳтиёт кунем форатон батл биё батли хуб кунем ҳам калону тамошо карда битонанд ҳам хурдо ҳам плюс 18 кунем шоби 18 сола боло тамошош кунем ва хуб мешава саломат бошен хитона эҳтиёт кунем то барномаҳои ояндаи ҳафтаи дигар